мавсими имсолаи чемпионати миллии мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ оғоз гардид. Имсол дар лигаи олии кишвар аз вилояти Суғд дастаҳои Хуҷанду Эсхатаи шаҳри Хуҷанд, Истарафшани шаҳри Истарафшан ва парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд иштирок менамоянд. Дар даври аввали чемпионати мазкур дастаи Хуҷанд тими Эсхатаро дар майдони худ қабул карда бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Голҳоро ба дарвозаи Эсхата дар дақиқаҳои 70 ва 90 бозӣ футболбози дастаи Хуҷанд Парвиз Алиев зада ғолибияти дастаашро таъмин кард. дар ин давр вохӯрии дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Истарафшани шаҳри Истарафшан низ дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон баргузор шуда бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом ёфт. ҳисоби бозиро дар дақиқаи 31 бозигари Парвоз Даниэл Дуан кушод. дар дақиқаи 33 Марадона Сафаров бозингари тими Истарафшан ҳисобро баробар кард. Абдуфаттоҳ Худойдодзода бо задани голи дуюм дар дақиқаи 60 Истарафшанро ба пеш баровард. дар дақиқаи 4 ба қисми дуюми бозӣ иловашуда Диловар Шарифзода бозингари тими Парвоз ҳисобро баробар кард ва бо ҳамин ҳисоб вохӯрӣ ба анҷом расид. даври дуюми чемпионати мазкур санаҳои 13, 14 ва 15 март баргузор мешавад.